Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинхар. Дӯстони азиз, имрӯз 15 июни соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 125 сомону 50 дирҳам аст. ва агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ягон техника ё ки ягон хона барои фурӯхтан, барои реклама, марҳамат дар ватсайи ман дар рӯи экран мебинед ватсайи моро 911 32 43 44. суратоша гирифта қатъи маълумотҳои пурраш дар ватсап бардоред. бо хости Алло дар 4-5 ютуб канал реклама карда дар ҳамин як ҳафта фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Навори беҳтарин мошинҳои арзон аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канали Насим Теҷе подписатсия кунед ва ҳаматон тамошобиҳо фароғатро хоҳон ҳастем. ва дӯстон, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Мошини фурӯшии Мусо яъне ки CSI соли баромади 2002 сол. Коробкаш механикаи 3.8 дизел ходи ҳаракат мекунад. Мошин краскаш сафед дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор коробка ходовой сатвоиз. Мотораш 4 турбогап дар дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. Нархи ҳамин мошина бародари азиз 63000 сомониш мега савдои хуб мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин мешавад. илтимос гуфта агар беҳуда занг назанед 630 мега боз аз номи сомонаи ма гап занед, арзон мешавад савдо дар назди мошин. рақамое ки шумо дар экран мебинед дӯстон 6454 охираш ин рақамои ватсап шай. дута рақами дастӣ дорад, метавонед ҳатман дар ватсапошон занг бизанед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо Daewoo Espero аст ки соли баромадаш 1996 сол. Мотор объём 1.8 литрай. коробкаш механикаи газ ҳам бензин, гази евро-4 ходи ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия ки мотор коробка сатвои срочна пулларгурай. краска зада нестай. баллонош 70-80% ҳастанд. яъне ки мошин бе ягон расход қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархи мошина 17000 сомониш мега боз савдо мешавад. рақамое ки шумо дар экран мебинед дӯстони азиз рақамои ватсап шанд 881 30 72 72 кади метавонед ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари мошина аз худи соҳибашон дастрас кунед. ҳатман дастгириро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мост. аз куҷое ки мошини фурӯшӣ дар кортон бошад ҳатман дар комментария бинависед. бо хости Алло ба шумо кофта барои шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, инак чорумин эълони мо Daewoo Nexia аст ки солаш 1999 солай. мотор объём 1.6 литрай. коробкаш механикаи 3.8 газу бензин ҳардуш кор мекунад. краскаш серебилисни, баллоно 50-60% ва дискҳои простой. хоба қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. утилизатсия надорад. документҳои солонаш бучидагиянд. мотор коробка ходовой сатвоидай. мошин хулас ба кор тайёрай гуфтагай задагӣ пусидагӣ умуман надошта будааст. нархи ҳамин мошина бародари азиз 17000 сомониш мега. ин ҳолати дарунашо бинед боз савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин. дар рақамои рӯи экран 979 28 09 00 қади метавонед тариқи рақамои ватсапшон ҳатман дар тамос шавед. дӯстони азиз, панҷумин эълон мо бисёр дархост мекунанд акай Насим дар комментария бисёр мошинаи советский дар навор бигӣ. ина марҳамат ВАЗ 21099 солиш 2004. мотораш 06 инжектор дар дӯстони азиз. коробкаш механикаи 3.8 газу бензин, гази евро-4 ки мошин камрасход аст. хоб қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи ҳамин мошина дӯстони азиз 14000 сомониш мега савдои хуб мешавад, яъне арзон мешавад. дар рақамои расискиш охири 6516. рақами ватсап, дискҳои простой, 4 баллони пачка дорад. марҳамат метавонед тариқи рақамои ватсапшон дар тамос боред. хоб дӯстони азиз, инак шашумин эълони мо Астраҷи бо нархи арзон срочна фурӯшия. солаш 1999. Астраҷи хачбек, краскаш сурғуд аст. хоб мотор объём 1.6 литр. коробкаш механикай. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор коробка ходовой сатвоиз. краскаш сурх. қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нархи ҳамаи Австралия 43 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, боз гуфтагия ки арзон мешавад. Срочно пул дар курай. Дар рақамҳои экранда ҳам рақамҳои ватсапаш, ҳам рақамҳои дастиш кор мекунад. 907 34 75 73 қади марҳамат шеруинар успед кунед. Аз номи Сомоямо Насим Теҷе ҳатман салом расонед. Лайкора фаромӯш накунед, дар канали мо подписатсия кунед, чунки шумо ҳамарӯза аз нархи навои мошин, хона ва техника бохабар мешавед. Раҳмат барои дастгиридон. Инак дӯстони азиз, дигар эълони мо Daewoo Nexia аст бо нархи арзон срочна фурӯшия. Соли баромадаш 1997. Мотор 1.6, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи Nexia 10 000 сомониш мегашад. яъне ки камтар расходам доштааст. Бампери ахибаш лакош пайдагиянд ва номерои транзитай. Капоти болошам сухтагӣ будааст. Дар рақами 984 44 27 21 қади марҳамат Nexia дӯсторо бо нархи арзон ва дастрас метавонед харидорӣ кунед. дӯстони азиз, ҳаштумин мошини фурӯшиямон Mercedes-Benz W124 астай, яъне ки краскаш сабсафед, ҳолаташ бениҳоят хуб будааст. соли баромадаш 1994. сӯзишворияш дизел, коробкаш механикай, мотораш 5 силиндра будааст. Документи солона надорад, гуфтагӣ утилизатсияам кардагӣ нестай. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархи ҳам Мерседеса 35 000 сомониш мегӯяд. Хайдорҳо гуфтагия биё аз пеш бибин мошина маъқул кишид, яъне ки пули документша арзон мекунем, савдо дар назди мошин. Дар рақамҳоро экрамда 77 71 охираш метавонед дар рақамҳоро экрамда дар тамос бароед. хуб дӯстони азиз, инак нуҳумин эълони мо Mercedes сечкаи парастой астай, солаш 1996 сол. Мотораш 1.8 литр будааст. Коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагия ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад срочна фурӯшия. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 96 сол, 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ тайёр, кондисионерам кор мекунад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мотор, коробка ходовой 100%. срочна фурӯшӣ. нархи сечкара, сечкаи парастой 35 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои экрамда 979 44 46 44 қади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дастгирии моро фаромӯш накунед, чунки шумо иншоалло ки вақти подписатсия кунед зангболча дар васеб монед, то ки ҳамарӯза шумо аз нарху навои техника ва аз наворҳои нави мо бохабар шавед. дӯстони азиз, даҳумин мошини фурӯшиямон Hyundai Sonata аст ки соли баромадаш 2008 солай. мотораш 2 литр, коробкаш механикай, сӯзишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия ки камтар, яъне ки кор дорад, нарӯшка кор дошта будааст. краскаш сабсафед. мотор, коробка ходовой 100%. кондисионер кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ҳамин мошина дӯстони азиз 47 000 сомониш мегӯяд. марҳамат шеруинар, коробкаш механик, мултирул ҳам дошта будааст. дар рақамҳои экрамда метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, 11-умин эълони мо ВАЗ 2114 аст ки соли баромад 2012 сол. мотор объём 1.6 литр, коробкаш механикай, газу бензин кор мекунад. мошин дискои парастой дорад ва балонои 70-80%, номерои мошин транзит. нархи мошина 19 000 сомониш мегӯяд. мотор, коробка ходовой 100%. документҳои солонаш бучидагиянд. утилизатсия, яъне ки дошта будааст 014 бо нархи 19 000 сомонӣ срочна фурӯхта мешавад. камтараки дигар арзон мешавад. савдо дар назди мошин. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дар рақамҳои 990 66 96 66 қади метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, 12 июли мо BMW тройка ҳастаи соли 1999 мотора биём 2 литр коробкаш механикаи бензини холиқави ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. краскаш серебрисни, номерҳош транзит қарор дорад дар шаҳри Душанбе. гуфтага ки состоянияш бениҳоят тоза. аз соли 2014 як даст гаштагиай кам истифода бурдагӣ ҳастем. خب нархи мошина 44500 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, кадоме ки BMW хар бошед, BMW тройка бо нархи 44500 дар шаҳри Душанбе дар рақамҳои 558 25 02 20 қади метавонед ба ҳамаи рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, касоне ки мерседеси яъне ки коробка автоматик дархост карда бинед, марҳамат, бо нархи дастрас солаш 1995 сечкаи простояи полни объёмни кардаги даруну берунаш. салоншам тоза, яъне ки документи солона дорад. утилизатсия кардаги тайёраи газу бензин ҳардуш кор мекунад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. мошина хай дӯстон дар наводи ҳастанд ки чӣ хел тозаи хушрӯай. нархи мошина 39000 сомониш мегӯяд. савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои экрана метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. дӯстони азиз, 14 июли мо мерседес сечкаи простой, соли баромадаш 1995, сӯзишворияш дизел яъне ки саларка ҳастай, коробкаш автоматикаи мотор объём 2 литрай. мошин номерҳош транзит, краскаш серебрисни ва 4 балони пачка дорад. мотор, коробка ходовои 100%. документи солонаам дошта будааст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ҳамин мошина 29500 сомониш мегӯяд. боз гуфтага биё аз пешбини мошина савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин, яъне ки бампери пешиш камтар расход дошта будааст. лаккош пардагӣ ва хулос бампери пешу ақибша ҳалиш мекунед. дар рақамро экранда охираш 1515 метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, бисёре дархост карданд аз тараҷҷуи кузуфи универсал караван ба навор бигиред. марҳамат шеринар солаш 1998, мотор объём 1.6 литраи коробкаш механикаи, сӯзишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки дар ҳолати хуби техникаи краскаша нав кардагиам. мотор, коробка ходовои 100%. мошини хари анеқ бошед, биё мошини аз пеш бибин. иншоалло боз камтарак муомила дорад. خب 4 балони 70-80% дорад. дискои простой. нархи мошина 45000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои рӯи экрана 552 55 59 45 қадар метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар кадоме ки ҳамин навғури моро то охир тамошо карда бошад, ҳатман дар таи комментария 500 плюс равон кунед, то мо бифаҳмем ки кадом одам яъне ки ҳамин навғурҳои моро то охира тамошо. дӯстони азиз, инак мошини охирон ҳастай, солаш 1997, мошини Daewoo Leganze. мотор объём 1.6, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. мошин краскаш сабсафед, ҳолаташ бениҳоят хуб, сарошна фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 15500 сомониш мегӯяд. дар рақамо 904 15 14 66 қадар метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. шербачо ва апа хора боқӣ сарбаланду хонобод бошед. наврҳои моро интизор шавед. худованд нигоҳбонтон бошад.